хабари омодагӣ як гурӯҳ аз сокинони минтақаи Кӯлоб барои рафтан ба Афғонистон ва пайвастан ба ҷабҳаи Паншер дар шабакаҳои иҷтимоӣ сару садо ва ҳамовозӣ ба бор овард. муаллифони ин паём гуфтанд, барои иҷрои нақшаи худ иҷозаи раҳбарони кишварро дархост карданд. мақомоти расмӣ ин падидаро шарҳ намедиҳанд. бо вуҷуди сару садоҳо ҳеҷ яке аз паҳнкунандагони ин паём ҳозир нашуд ҳадафи худро шарҳ диҳад, аммо раиси ҳизби демократи Тоҷикистон Саидҷафар Усмонзода мегӯяд, роҳе ки ин ҷавонон пешниҳод кардаанд зидди қонунҳои кишвар аст. мустақим рафтан наметавонанд, чунки ҷиноята сарҳадро убур мекунанд. онҳо метавонанд фақат ба таври қонунӣ ба артиши давлати мо ворид шаванд ва дар ҳолати кӯмак хостан аз тарафи давлати Афғонистон давлати мо метавонад расман инҳоро ҳамчун ёри башардӯстона, яъне ҳамчун нафарое ки мехоҳанд баранд дар онҷа ҷанг кунанд, хуб ба Паншер хуб равона кунад. лекин ин бояд як ба расмияти давлатӣ дипломатӣ бояд дошта бошад. ин нест ки мо ҳамун дарёро убур кунему дар онҷа хуб бигзарем, дар онҷа ҷангасар кунем. бархе аз коршиносон пайдо шудани чунин довталабонро ба эҳсосоти миллӣ бастагӣ медиҳанд, вале онро дахолат ба умури кишварӣ бегона мешуморанд. ҳукумати мо ба корҳои дохилии дигар давлатҳо дахолат намекунад ва аммо ин як ҳушдор ба толибон аст ки пеш аз оне ки сари тоҷикони сари ҳаммиллатони мо дар он сӯи ому ки ҳукуматро имрӯз ба тариқи зур ғасб кардаанд, ягон ниятҳои бад махуф дошта бошанд, андеша кунанд ки ҳар амалкарди онҳо бепосух намемонад. изҳороти ҷавонони Кӯлоб чанд рӯз пеш аз он садо дод, ки раиси ҷумҳури Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон рӯзи 25 август гуфт, кишвараш эҳтиром ва риояти ҳуқуқи тоҷикони Афғонистонро тақозо мекунад. вай афзуд, тоҷикон 46% аҳолии Афғонистонро ташкил медиҳад ва кишвараш ҳукуматеро эътироф нахоҳад кард, ки ба ҳуқуқи ҳамаи мардуми Афғонистон эҳтиром қоил набошад. сару садоҳои ҳимоят аз ҳуқуқи тоҷикони Афғонистон дар ҷомеа низ шунида мешаванд, вале мардум дар ин бора андешаҳои гуногун доранд. Паншер ҳамаш миллати тоҷика ора агар бояд ки як дастгирӣ кардан дар кӯрай. Ман намедонам дар вай ҳукумат қадӣ боша ё ки бачаҳо фисёрно мумкин бираванд. дар вақти ҷанги шаҳрвандӣ ба мо ёрдам будад. моро метавонем ки ёрда ёрдам. ғайр аз маслиҳат дига феълан чизе дар кор нест уҷо ба ӯ мардум тамоман кулаш аз ҷанг хаста аст, кулаш дар гурез аст. ана шахсан ма худам омади ҷанг ма омадам иҷа паноҳ бурдем. дар Тоҷикистон ниҳодҳои омӯзиши афкори умум фаъол нестанд, вале бегузориши онҳо низ ба назар мерасад, ки Афғонистон ба яке аз мавзӯъҳои рӯз табдил ёфта, мушкилоти дигари рӯзафзуни мардум, аз ҷумла болоравии нарху наво ва риояти ҳуқуқи инсонро дар ин ҷо ба пасманзар табдил додааст.